доктор Зокир, барои мо мефаҳмондед, ки оё пардохти закоти фитр танҳо барои мусалмононе ки закоти ҳарсоларо медиҳанд ҳатмӣ аст ва ё ин ки барои тамоми мусалмонон? бисёре аз мусалмонон иштибоҳан бар ин боваранд, ки пардохти закоти фитр танҳо барои мусалмононе воҷиб аст, ки закоти солона бояд пардохт кунанд. Ин фикри нодуруст аст. Закот танҳо барои мусалмононе воҷиб аст, ки аз ҳадди аққали рӯзгузаронӣ пасандоз доранд, яъне молашон ба нисоб расида бошад. Дар мавриди закоти фитр бошад, пардохти он фарз аст барои ҳар як мусалмон, ба истиснои касоне ки беҳад фақирона зиндагӣ мекунанд ва наметавонанд худро бо таом таъмин кунанд. дар ин бора паёмбар дар Саҳеҳ Бухорӣ ҷилди 2 китоби закот дар ҳадиси 1503 омадааст, ки паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, ки барои ҳар як мусалмон амр ба андозаи 1 соъ додани хурмо ва ё ҷавро ҳамчун закоти фитр муқаррар кардам. барои ҳар як мусалмон, хоҳ ғулом бошад ва ё шахси озод, мард бошад ва ё зан, ҷавон ва ё ин ки пир. барои ҳар як мусалмон, чӣ озод, чӣ ғулом, чӣ ҷавон, чӣ пир, чӣ мард, чӣ зан, закот фарз аст. закоти фитр барои ҳар мусалмон фарз ва ё ҳатмӣ аст. аммо додани закот аз номи кӯдаке ки дар батни модар аст аслан лозим нест, ҳарчанд ҳадисҳои саҳеҳ вуҷуд доранд, ки масалан халифа Умар аллоҳ аз ё розӣ бод аз номи кӯдаке ки ҳоло таваллуд нашуда буд закот додааст, аммо ин ҳатмӣ яъне фарз нест. закоти фитр бояд аз номи ҳар мусалмони зинда дода шавад. ва паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар сунани имом Байҳақӣ дар ҷилди 4 китоби закоти фитр ҳадиси 7683 гуфта шудааст, ки паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васалам дастури пардохти закоти фитр аз номи касоне ки нафақаи онҳо бар ӯҳдаи мо ҳастанд, чӣ аз хурду чӣ аз калонсолон, чӣ аз ғулому чӣ аз озодро додаанд. сардори оила закоти фитрро аз номи тамоми аъзои хонаводааш ки нафақаи онҳо бар ӯҳдаи ӯянд пардохт мекунад, аз номи фарзандон, ҳамсарон, пиронсолон. агар ки ӯ аз падару модари пираш нигоҳубин мекунад, пас ӯ бояд аз номи онҳо низ закоти фитр диҳад. закот бояд барои ҳамаи онҳое ки зери нафақаи моянд дода шавад, чӣ ғулом ва чӣ озод. аз ин рӯ агар шахсе соҳиби ғулом бошад, бар ӯ воҷиб аст ки ҳатто аз номи он ғуломаш закот бидиҳад. аммо агар инсон дар ҳолати фақру нодорӣ қарор дошта бошад ва натавонад ки барои худ ғизое пайдо кунад ва ҳатто маблағи кофӣ барои пардохти закоти фитр надошта бошад, барои ӯ ҳукми закоти фитр ҷорӣ намешавад. чуноне ки Аллоҳ дар Қуръони Карим дар сураи Бақара сураи 2 ояти 286 гуфтааст: Аллоҳ ҳеҷ касро ҷуз ба андозаи тавонаш таклиф уҳдадор намекунад. инчунин дар сураи Тағобун сураи 64 ояти 16 омадааст: пас то он ҷое ки метавонед аз Аллоҳ тақво кунед. агар инсон маблағи муқарраршуда надошта бошад, аммо нисфи онро дошта бошад, метавонад нисфи ин маблағро пардохт кунад. агар ки инро ҳам надошта бошад, пас пардохт бар ӯ воҷиб нест. дар Саҳеҳи Бухорӣ ҷилди 9 дар китоби пайравӣ кардан аз Қуръон ва Суннат дар ҳадиси 7288 омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: агар ман шуморо ба коре амр кунам, пас кӯшиш кунед ки ба андозаи тавону тоқататон аз он пайравӣ кунед. ҳадисе ки дар китоби Саҳеҳ Муслим ҷилди 2 дар китоби Закот ҳадиси 2147 омадааст, ки паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтаанд: ба ғулом воҷиб нест ки ҷуз закоти фитр андозе бипардозад. ҳукми андози садақа ба ғулом ба ҷуз аз закоти фитр ҷорӣ намешавад. бархе аз уламо бар ин назаранд, ки агар шумо ғуломи ғайри мусалмон дошта бошед ҳам, аз номи ӯ закоти фитр бояд бидиҳед. аммо ин назари нодуруст аст ва аксари уламо онро иштибоҳ медонанд, зеро он мафҳум ва ё контекстро ба назар намегирад. чуноне ки дар ҳадис омадааст дар сунани Абу Довуд дар ҷилди 2 китоби Закот ҳадиси 1605 омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба таври возеҳ гуфтаанд: пардохти закоти фитр ё садақа, яъне фитри рӯза, барои ҳар мусалмон воҷиб аст, барои поксозии рӯзадор аз суханони беҳуда ва даштуму фаҳшо, ва то ин ки ҳамчун ризқу хӯрока барои мискинон бошад. бар асоси ин хулоса мекунем, ки закоти фитр бояд аз ҷониби рӯзадор пардохт карда шавад, яъне мусалмон бошад.
از این رو دادن زکات فیتر باید تنها از نام غلامان و مسلمانانی که نفقه آنها بر دوش ماست صورت بگیرد، چون غیر مسلمانان به این گروه شامل نیستند.